Бояд дар дигар сайёраҳо ҳам зиндагӣ бошад, инсон бошад, чунки аллакай кашф карданд, ки об ҳаст, об ҳаст. Дар ҷое ки об ҳаст, ҳаёт ҳаст. Бинобар ин ба ин бовар кардан мумкин. Ман бовар надорам. Ман воқеъбин ҳастам. Ҳар чизе ки то набинаму мушоҳида накунам, бовар намекунам ба ягон чиз. Нест. Барои чӣ? Барои он ки фақат Худо ҳаст. Ба баъзе шубҳа дорам, ба баъзеаш бовар дорам, лекин дар маҷмӯъ мегӯям, ки кайҳон бисёр ҷои пурмуаммо ҳаст ва бовар дорам, ки ҳамин махлуқҳое ҳастанд, агарчи инсон не, дигар махлуқҳо як бисёр пурасрор аст, чизҳои ошкор нашуда зиёд, аз ҷумла ҳастанд, чизе ҳаст. Боварӣ надорам. Барои чӣ? Хай, нафаҳмидам, надидам, якҷо боварӣ кунам? Як одами бузург гуфт, ки ҳама чиза зери шубҳа гузор. Вақте ки мегӯянд, ки махлуқот нест дар кайҳон, ман зери шубҳа мегузорам. Маъное надорад, ки ман, масалан, мутмаин ҳастам, ки ҳастам, лекин худи замин як кунҷаки кайҳон аст, як гӯшаи кайҳон аст. Мо дар як гӯша нишаста наметонем, масалан, пурра, масалан, гӯем, ки яқин аст, ки вуҷуд дорад ё не. Лекин фикр мекунам, ки дар ягон шояд ҷое бошад айнан ҳамин хел шароити мисли замин, ки шояд дошта бошад, чун бештар ҳамон чизҳои фантастикӣ мехондем. Масалан, 20 сол пеш чизҳои телефонӣ ҳам фантастикӣ буд. Масалан, мерафтем, як масалан, чек мегирифтему, агар телефон дошта бошем, баъд занг мезадем ба азизони худ, масалан, дигар шаҳр. Яъне ки чизҳои фантастикӣ ҳозир амалӣ шуда истодааст. Шояд вақте ки техникаи мо як ҷое ба ҷое расад, ки ба як дигар кунҷи кайҳон равем, баъд мутмаин шавем, ки ҳастанд ё не.